ассалому алайкум дӯстони азиз, ман дар балниса дар ҷои ҳамин мӯи сарчашмаи оғузмед ҳастам. қуръонҳотон расиданд. Мардими шаҳри Екатеринбург. Боз такрор мекунам, боз баъди сторис ман силкаи группаам мепартом. одамои хештавори наздиктона пайваст кунед. Зан ҳаст, мард ҳаст, проблема нест. ҷая бародари хай нишонаш наметим. яъне ҳиҷома дорам мардона ва занона, яъне занҳора занҳо ҳиҷома мекунанд, мардҳора мардҳо. бародари азиз, бибинед ҳар кадами ки ҳозир иншоалло қуръонҳоро саҳаре ки ман паблишат кардам, балки то соати 6 кор мекардед, соати шумо ба Москва тоғри нагриф 2 соат пеша. бародаро, иншаалло ҳар нафаре меоя ҳиҷома мекунам. бародаро, ман то рӯзи якм ё дуюм ҳамиҷаам. дар ҳамин муддат 1-2 рӯз бояд ман ҳамин озмунма бигзаронам. ҳар нафаре меояд дар ман ҳиҷома мекунад, нигоҳ кунед, соҳиби қуръон мешава, каломуллоҳ, ки ин хеле қимат аст. 2000 хато накунам. ман гуфтам тӯҳфаи хуб мекунам шуморо. каломуллоҳ ҳам метуни дигар ҷоҳо занг бизанӣ, пурсед ки каломуллоҳ дорӣ чанд сомай. баъдан як каломуллоҳ бепул тӯҳфа карда мешавад. дар видео мебинӣ бачаҳоро битем иншоалло, яъне занҳорам бошанд, мардҳорам. ва мардими Екатеринбург кадме ки биёяд иншоалло, номаш ва рақами телефонаш навишта мешавад. мехоҳам ки аз ҳамин Екатеринбург як каса хонаи худоро кунад. интизор бошед. баъди ин сторис ман ҳозир силкара мепартом, дигаррон пайваст кунед ки мо иншоалло саҳари қатъия бародарам Екатеринбургда такси мера мегирем, меёрам шу барои имрӯз дертар шуде, соат 5 ба уҷара 50 минут раҳ буда. хулоса ки ман иншоалло палучачу мекунам, сторис мекунам, мардам баъд биёи бародаро ҳиҷома кунед, номтонро навишта кунед, соҳиби хонаи худо шавед, ки шояд мақсад номат ғалти падар тарои менаи Тоҷикистон, ай ча худат мера ягон хешта ворта, вай кори шумо путёвка ба хонаи худо ва як қуръони каломуллоҳ. ягон алон чӣ мегӯянд, каломи Аллоҳ ҳамаш каломи Аллоҳ аст, ҳамаш Қуръон ҳастанд, аммо каломуллоҳ ин худаш беҳад қимат аст ва моли хуб аст. барори кор интизор бошед, пага сарш мекунем иншаалло.